дар баҳорон вазъи обу ҳаво ҳар лаҳза метавонад тағйир ёбад. дар ин айём организми инсон бештар ба истеъмоли таомҳои серғизо ниёз пайдо мекунад. хӯроке ки ин лаҳза тарзи омода намуданашро нишон медиҳем думла ё ба истилоҳи дигар дам-Лама аст. барои омода намудани ин таом ба мо гӯшти қимакардашуда, картошка, помидор, қаламфури булғорӣ, барги ток, себи биҳӣ, равған, намак, барги ғор, об, гӯшт ва равған лозим аст. нахуст помидорро бо чунин тарз кофта ба дохили он гӯшти қимашударо илова мекунем. ҳангоми ин амалро иҷро намудан қима бояд ковок бошад. баъдан бо ҳамин тарз ба дохили қаламфури булғорӣ гӯшти қимашударо пур мекунем. навбати барги ток расид. дар ҳар қабати барги ток гӯшти қимаро гузошта бо ҳамин тарз мепечонем. вобаста ба маҳсулот таъми ғизо гуногун мешавад. ба ҳамин монанд кадбонувон метавонанд аз боимиҷон, кадуча ё дигар сабзавот истифода баранд, хеле лазиз мешавад. боқимондаи гӯштҳои қимаро метавонед лунда карда дар таом истифода баред. оташ афрӯхта ба пухтан шурӯъ мекунем. нахуст ба дег равған рехта картошкаҳои резанашударо мезирбонем. баъди тиллоранг шудан онҳоро аз равған мегирем. акнун лӯлаҳои гӯшти қимашударо дар равған бирён мекунем. гӯшт таъми ғизоро боз ҳам лазизтар мегардонад. лӯлаҳое ки сурх шуданд онҳоро ба зарф мегирем. гӯштро ба дег меандозем. барои ин таом метавонед аз қабурға истифода баред. аз болаш каме намак ва мурч мепошем. барои хушбӯӣ аз барги ғор истифода мебарем. хоҳишмандон метавонанд ба қадри дилхоҳ ба дег об резанд. акнун баргҳои карамро аз болои гӯшт мегузорем. барои каме дам хӯрдан чанд муддат болои дегро мепошем. қабатҳои карам ки мулоим шуданд онҳоро аз дохили дег мегирем. баъдан гӯшти қимашударо дар миёнааш гузошта ҳамин гуна мепечонем. пухтанро дар дохили дег идома медиҳем. барои беҳтар тайёр шудани гӯшт ба дег боз каме об илова мекунем. то ҷӯшидан интизор мешавем. сипас картошка, лӯлаҳои гӯшти зербонидашуда, баргҳои карами печонидашуда, қаламфури булғорӣ, помидор, барги ток ва себи биҳиро қабат гузошта болои маҳсулотро маҳкам мекунем. пас аз 20 дақиқа таом омода мешавад.
маҳсулоти омодашударо эҳтиёткорона аз дохили дег ба лали бардошта аз рӯи завқ ором медиҳем. метавонед чираи таги дегро аз болояш резед. пиёзу қаламфури булғорӣ ба тарзи ҳалқареза кардашударо ба болояш гузоред. аз бодринг истифода баред. нафароне ки дӯстдори кабудиянд метавонанд аз ҳар гуна гиёҳҳо истифода баранд. барои ҳазми беҳтари ин ғизо аз шибит истифода баред. бинандагони азиз, таnovули чунин таомҳои миллӣ дар ҳама мавсим мувофиқ буда организмро бо витаминҳои зарурӣ таъмин месозад. бо ин гуна хӯрокҳои манфиатбахш солимии худро ҳифз ва таъби наздиконатонро шод гардонед.